Бардор азиз, салом алейкум салом. Ба гуфтаи моҳо мардуми деҳотӣ. Ба гуфтаи мардуми деҳотӣ ки агар ба ин нахрае ки гирифтагии ҳаво ба ҳамин нахра. Мақсад ки ҳамин хеле рафтаист, агар ҳамин хел брава. Агар ҳамин хел бориш давом кия, бовар ки тай барф мемонем. Дисе ҳама ҷо бар як рӯз шид. Ай дина шав то имрӯз 1.5 ваҷаб зиёдтар задагия. Пеш аи ба дина рӯз барф набуд саҳари болои бинга, бигем болои бинга, болои оғила рафтем 60 сантиметр зиёдтар буд барф. Вале ҳамҷо мебинӣ дар давоми ин навор боқӣ мондаам пайваст мекунем ки зиқ наше, навор камтар не зиёдтар шо навор. Ҳозир рафтем пеши хунара, партофтем ҳамиҷа ба фирм маҳкам мешава. Ҳама ҷо бора шидагия. Ҳозир мерем як ҷое ки мисол як ҷои тенҷ мерем ки барф боридаги барф ҳамҷа харор боша, ягон кас ғамш надода боша. Ина ҳам имрӯз ҳамҷа руфта будем саҳарӣ, бозам як ваҷаб ҳаст. Мерем чен мекунем, чанд сантиметр барф задагия. Барф хеле меборидист аст. Бародари азиз, мерем ҷое ки ҳамиҷо ягон кас расидагиш нестай. ҳамҷа мерем чен мекунем чихелай. Бачо ҳали тараф гардум тамошо. Бачои барфа бинӣ. Айзону боло айзону як ваҷаб боло мегем мешава ина. Холи дар таги пом боз барфам ҳаст. Барф аз мин задагия. Ҳозир чен мекунем. Ҳамин сабела мезанем, мебинем чандай. Ина рафт дар хок расид. Ина ҳамиҷа чен. Ҳозир мерем ба метр чен мекунем чанка барф задагия. Баҳор, тобистон, тирамоҳ табиати тинҷи ҷара тамошо мекарде. Ҳамагон ошиқи табиати ҷа шудадан. Дар ҳақиқат табиати ногуфтанияй. ҳамон хеле ки ба зебаи табиати баҳор, тобистон, тирамоҳ, ҳамон қадари дигар зимистон дора. Ба базеби ба ҳамаш. Ҳоли боридани барф нав сар шудагия. Агар ҳамин хел бора, намедонам чӣ қадар барф мезана. Раҳон маҳкам шудагиян, мошино дигар намераванд, то нарованд. Шу иҷа Россия нест ки барфҳоро бурованд дар мошин бигиранд баранд. Ина бародаро, метра гирифтем. ҳамиҷа чен мекунем. ҳамин сари ҳамин то ҳамин гирма ҷо шид 90. Ина ҳамин гирм буд 97 сантиметр. 97 сантиметр барф задагия ячо. Камам не. Бародаро, лави ҷубор. Ина дидесе барф чиқай. Нек саго истироҳат доранд дар ин барф. 97 сантиметр. Агар ҳамин хел мешава бора 15-20 сантиметр дигар мебора. ин худаш 115-120 сантиметр мешава. 1 метр 15 сантиметр мешава. ҳамҷа овозаи кадом техникаи рафтист аст. Барем я тамошош кунем. То рафтем ки дер кардем. Мардум ҳама кеса рафтан, як мошин боло омадагӣ поён рафтагӣ ҳамура ба даст тела додан раша руфтан гирифтан бурдан. Ҳозир техникаи ҷо ҷип, нива, уаз ҳама чизо. Мошини майда тамом. Мурд дига намерава. Барфам аз мин задест аст. Намедонем чӣ мешава. Агар хел бзана ҳама ҷо тарма меояд. Дар инҷа солҳои ахир зимистоно сабук меомаданд, мисли зимистон не. Масалан соли гузашта зимистон мо дар мотосикл то баҳора гаштем. Қадар кам буд. Барф ки ба мотосикл мегаштем. Имсол нисбати соли гузашта беҳад зиёд. Майда будем ёд дорем ки барфи қай мезад ки беҳад зиёд мезад. солҳои ахир гуфтем ки соли зимистоно кам сист гарм омаданд. Мардум омӯхта шудагӣ ҳар сол
дар ҳар деҳа дута сета хонаи нав мешава. хайфи тармара нигоҳ накарда хона месозанд. барои ҳамин бисёр хонаҳо хайфи тармаанд. агар ҳамин хел бора вазъият бисёр безеб мешава. агар зиёдтар бизана боз хонаҳое ки барвақттар сохтагӣ бизан оё хайфи тарма мешаванд. солҳои гузашта 2 сол пеш дар дараи калб меган як тарма омад ки ягон кас ёд надорад ки кай омада будам тарма. тарма омад хонаро маҳкам кард болоша. ҳоз занг задастан ҷавоб дидем ҳамин хел. хайфи тармай гуфтем, ҳама ҷо хайфи тармай, бисёри хонаҳо хайфи тармай. дараи калб тарма омада буд. ё дар дар наворот дидем ки МЧС тоҷикистон ба вертолёт ба ҳеликоптер омад рафт. хай худованд ояндаша тенҷ биёра. ин табиатай, ҳамаш дар дасти аллоҳи бузургай. мебинӣ ки боруна дод, барф шишт рафт. барфе ки аввал зада буд 40-50 сантиметр аввал зада буд. баъди ӯ борун борид омад 5-10 сантиметр монд. барф дар таҳ ҷои ё дар кӯҳоне 5-10 сантиметр монд. агар ҳамин хеле борун гап зана мешава барф гум. бозам бихир хоб истироҳат ки оддӣ ана не ки агар борун назана вазъиятҳо тирбанд. ям хел бурустем пешои хонара. ҳамиҷа дидисти ҳамиҷа ра саҳари руфтем. мемхелем қайки гап задем 5-10 минут болои камера вай чишид. ин барф зарядам рафтез. хай бардорози дар давоми навор баъзе наворчаҳо ҳастанд ки пайванд мекунем мемонем ки тамошо кунед зиқ наше. дар бораи хаскиё чикор кардан чикор мекунанд. ҳамин хел башава ки гаштани кӯҳ ба фикрам халос шуд тамом. барое ки дигар намешава гашта. дар ин барф дигар болои кӯҳ рафтан қин. яке агар ҳаво куна барф камтар шава ёки қадқум шава мумкин бирем. ҳамин кӯҳи паси хонада ҳозир диёрнест туманай дар сари ҳамун кӯҳ нақшчироанд. омадан аю тараф бачаҳо нигоҳ кардан гуфтанд ки як 50 дуна нақшчир зиёдтар ҳаст. дар сари ёлан ай ӯ тарафи ёла истодагиянд. ин 6 та нақшчире ки мо мегем дар ҳамиҷаанд. хайр ба наздикӣ ҳамита чим вел карда истем. насиб боша мерем шикор мекунем. ягонта мезанем нишон метиҳем мегирем меем. ҳай бародари азиз давоми навор тамошо кунед. дар амони аллоҳ бошед то боздид. лайка фаромӯш накунед ки дигарон тамошо кунанд. зинда бошед. ҳамеша саго ҳам қатӣ монанд, саго мастанд. дар болои барф ҳамтаре ки тобистона ҳамон хел барои мо. кори дигар надоранд, фақат бозӣ. бегаҳ шудестай.
салом алейк бародаро. Рафтестем интернет куви. Хенде хай мо хелми өдрүн дара ажа меброй. Ва мерай барсада гай. Барфи хпкай. Хавам хнкай. Барфи хпк. با ما تشکیل اومدن نتونستیم برای همون مجبور شدیم پیاده بریم در جایی که انتن هست در همونجا پرتیم تلفن نواری ما بگذره بچه ها تماشا کنن.